салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос. ва ман имрӯз дар меҳмонии як зани тоҷик, як модари тоҷики соҳиби 5 фарзанд аст қарор дорам. албатта бо хоҳиши худи ӯ ман ба манзили ӯ омадам, ба суроғаи ӯ омадам, чунки ӯ худаш суроғаи манро ёфта, рақами телефони манро ёфта, яъне ба воситаи инсонҳо илтимос хоҳиш кардааст ки ҳамон зан имконият дошта бошад омада аҳволи манро бинад ва ба ман кӯмак расонад. Ман ҳамчун ҳуқуқшинос, ҳамчун модар, ҳамчун инсон, ҳамчун мусалмон ростӣ виҷдонам набардошт. Ҳама корро як тараф мондаму ба аёдати ин зан омадам ва хостам ки аз пеш аз аҳволу зиндагонии ин зан бохабар шавам. ин зан аз ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва айни ҳол дар вилояти Москав шаҳри Серпухов қарор дорад, яъне Московский област, город Серпухов. соҳиби 5 нафар манабинед фарзандони ноболиғ аст ва ин дар ҳолати бисёр вазнин қарор дорад ва мехоҳад ки сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамватаноне ки дар шаҳри Серпухов ҳастанд ё дар дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия ҳастанд ба ин зан кӯмаки худро дареғ надоранд. худованд ҳар як инсонро дар қисмату насибаш чизе ки навишта бошад нодида илоҷ надорад. хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, нафарони ин видеоро мебинед, ягон фикри бад накунед, ягон гапи зиёдӣ лозим нест. худованд ҳеҷ касро ба чунин рӯзи вазнӣ наорад. дар тақдиру қисмати ин зан, ин модар чунин кашида шудааст. ва айни ҳол мо ҳозир аз ин зани тоҷик, аз ин модари тоҷик савол медиҳем. салом алейкум. яъне ки ман бо хоҳишу илтимоси шумо ба манзили шумо омадам ва дар ҳақиқат бо чашми худам дидам ки шумо дар як ҳуҷраи якхонага ниҳоят дар ҳолати вазнин масалан мана қарор доред. ҳамроҳи 5 нафар фарзанди ноболиғ шумо дар ҳамин шаҳри Серпухов, вилояти Москав зиндагонӣ доред ва шумо иброз доштед аз ҳаёти худ. ман ба шумо гуфтаниям ки ҳамин 5 нафар фарзанди шумо айни ҳол ягон боғча, ягон мактаб мераванд? 5 фарзанди ман мактаб мерафтанд. манами 4 та фарзанди ман 3 моҳ буд ки дар ятимхона дар ятимхона буданд. манами 4 нафар ба ҳисоби боғча, мана 2 таи майдаш, 2 таи калонаш аз ҳисоби мактаб. кани номбар кунед ин фарзандои азизро, якумаш кадом, дуюмаш кадом? калониш Самиялоҷон, дуюмангиш Комилҷон, сеюмангиш Муҳаммадҷон, духтарчам Шаҳнозабону, Сайлигул майда духтарчам. инаш дар дастам буду, манаи 4таш дар вай будам, дар ятимхона будам. аз ҳисоби мактаб дар дастам гирифтанд ки кӯдакот мактаб намераванд, боғча намераванд. 3 моҳ дар ҳамҷа буданд. ана нав додам кӯдакома бо омада шароити зиндагӣ тасос гуфта бо аз дастам гирифтаниян кӯдакома. ман намехоҳам ки калас кӯдакома аз даст битира. саволи дигари ман вазнин ҳам бошад. модари азиз, яъне падари ин кӯдакон дар куҷо аст? ба шумо чаро кӯмак намекунад? падари кӯдако ба ман кӯмак мекарду, шароит ки вазнин шуд, бекор монд. намедонам дасташ нарасид, хеле ки партохта рафт. яъне ки оиларо тарк карду рафт падари ин тифлакон. ва айни ҳол шумо мақсад ки аз тарафи ягон мақомот дар ҳамин шаҳри Серпухов ягон мақомот омад ба шумо ягон қарор, ягон эътироз карданд? аз куҷо омадан? аз кадом мақомот? аз мақомоти ноболиғон, шӯъбаи ноболиғон, шаҳри Серпухов. чӣ гуфтанд? барое ки ҳуҷҷат карданд, дар кор ҳуҷҷат надорем, кӯдакотон ва ҷои истиқоматтон ба кӯдакон дуруст намеорад, ҷои хоби ҳалол надоранд. хонаи духонада ҳуҷҷатшон майда барои ё ино як ҷои насб карда ёфтанд дар кор гуфтанд. яъне ки мақомот шуморо ҳушдор доданд ки шумо дар як хонаи танг 5 нафар фарзанди ноболиғ, зиндагӣ вазнин, гуфтанд ё ҷои зистро васеътар кунед, зиндагиро хуб кунед, ё ки гуфтанд фарзандони шуморо аз дастатон мегиранд. ҳамин хел гуфтанд? аз дастатон мегиранд, ба ятимхона медиҳанд.
رو از مادری محروم میکردن. گویا که فرزندان رو گرفته در یتیم خانه میسپرن، شما رو از حقوق مادری از این 5 نفر فرزند محروم میکنن. از شما در این حالت اگر که مبادا همین مقاماتی که به شما مراجعت کردن، اگر یگان نفر اون پیدا شوند که مثلا گویند که فرزندان شما رو مثلا همچون پدر مادر نگاه و بین میکنیم به ما دید، همچون فرزند میدید؟ نه. یعنی شما راضی نیستید؟ نه، من همین عذاب و همین قدر مشقت کشیدم که من فرزندام با وای خودم برسانم، خودم تربیت کنم، خودم بخونم. عذابی که من کشیدم به خود همین 5 فرزند عذاب کشیدم. یعنی از همه مشکلی حاضر که شما حجت ندارید، جای قید رجیستراسیون ندارید، فرزندان شما حجت ندارن، با همین سبب یعنی به باغچه نمیگیرن، همین خیلی به مکتب نمیگیرن، در یتیم خانه موقتا اینها رو راه دادن، عین حال به شما گفتن که دیگر نمیگیریم. همین خیلی همین گفته شما درست است؟ بله. برای یاردن دولتی روش فدراسیون روسیه با مشکلی که دکومنت نداشتم، حجت نداشتم، 3 ماه از حساب مکتب باغچه من 4 بچه من 3 ماه برای مکتب تمام شدن اونها و یتیم خانه دادن. عین حال یتیم خانه اینها رو یعنی سپارید، وقتی کانیکول شد با شما سپارید. بله. و با شما گفت که دیگر قبول نمیکنیم. با من گفتن که دیگر قبول نمیکنیم، برای که باید که مادری خودت اگر وقتی که ما قبول کنیم باید که شرطنامه بندی که از فرزندات باید دست میکشی. یعنی با شما گفتن که وقتی که ما فرزندان شما رو قبول میکنیم که شرطنامه بین همون مقامات میکنید و دست میکشید از فرزندان. بعدا اونها گرفته فرزندان شما رو در یتیم خانه میمونن. همین خیلی گفتن. در این حالت یعنی این گفته اونها با شما یعنی که معقول نشد. همین خیلی من نمیخوام که فرزندم در یتیم خانه مونم و از مادری محروم شوم. من از فرزندم دست کشم. من نمیخوام از فرزندم دست کشم. مادر عزیز، یعنی که شما در این حالت وزنی ترین قرار دارید، با من گفتید که مراجعت کنم به سفارت تاجیکستان در شهر مسکو. شما چی خواهش دارید که من و آنها همین خواهش شما رو رسونم؟ من خواهش من است که اگر کسی که باشد سفارت تاجیکستان باشد، هموطنان باشن، التماس با من کمک بکنید که من همین 5 تا فرزند من دکومنت کنم. یعنی در یتیم خانه نسپاری، از حقوق مادری محروم نشوی. از حقوق مادری محروم نشم، با یتیم خانه ها نسپارم، فرزندان با باغچه بروم، با مکتب بروم، بخونم. یعنی آینده فرزندان رو فکر دارید و شما از هموطنان خواهش دارید که کسی دستی دراز دارد، یعنی که کسی امکانیت داره به شما کمک رساند. خدا برکت بدم، اگر علاج شما باشه با من کمک کنه، کسی که علاج داره. هموطنان عزیز، من شما از دهان خود همین مادر تاجیک، زن تاجیک که زاده تاجیکستان است، در شهر سرپخفی مسکو ولایت مسکو زندگانی دارد، چقدر فرزندان نازنین دارد. این زن رو یعنی گفتن مقامات های داخلدار که از بحر فرزندان گذر و شرطنامه میبندیم فرزندانت رو در یتیم خانه مانده نگاه و بین میکنیم، خودت از بحر فرزندان گذر، یعنی که از حقوق مادری شما رو محروم کنیم. این زن راضی نیست، این زن مادر است، این دل انسانی دارد و در قسمت و تقدیر این زن همین بوده است که 5 فرزند در میانه رو همراهش میماند، از قسمت گریخته نمی شود. هموطنان عزیز، شنونده های عزیز، هیچ وقت چنین اویله ها رو خندیدن لازم نیست، طعنه کردن لازم نیست. هیچ کس آینده خود را نمیداند که چی می شود. ما باید چنین اویله ها رو از دست آمده رو هموطنان عزیز اگر توانیم دستگیری کنیم، کمک کنیم. من شخصا کسی به من مراجعت میکند، رقم تلفن خودی آنها رو، رقم کارت بانکی آنها رو، کارت بانکی آنها رو میگذارم و شما کسی که اگر میخواهد دستگیری کند، یعنی که میخواهد که کمک رساند،
ба худи ҳамин зан дар телефон бар тамос шавед. яъне худатон аз ин зан фаҳмед ҳақиқатро ва ба картаи худи ҳамин зан метавонед ки ёрӣ расонед аз даст омадаро. нафароне дар бораи масалан ҷои зист агар ягон кас кӯмак карда тавонад дар ҳамин федератсияи русия марҳамат метавонед ба ҷои зист таъмин кунед. нафароне ки агар имконият доред ки барои ҳуҷҷатгузорӣ кардани фарзандонаш дастгирӣ кардан марҳамат касе метавонад кӯмаки худро дариғ надоред. сабаб дар чист ки шумо тоҷикистон рафтан намехоҳед? ман тоҷикистон сабаб дар ин аст ки ман ҷои истиқомат надорам, ҷои зист надорам, ҷои рафт надорам. ба 5 фарзанд ба тоҷикистонам бурам, ман бояд ҳамон ҷодам иҷора мешинам гӯед ҷои кор нест. ҳамихел кор нест, иҷора пулӣ рафтан дар кор. ман шароит надорам ки ҳамаша дар онҷа бо яъне мақсади шумо ки ино агар дар боғча бошанд ҳуҷҷат шаванд, яъне шумо имконият доред ки баромада кор кунед, даромад ва зиндагиро пеш баред. ҳамин хел мақсад. амният документ кунам, шароит кунам, ҳуҷҷатшон кунам, худам кор мебарам, зиндагишона ояндашона ба худам мебарам. бинандагони муҳтарам, ин модари тоҷик, ин зани тоҷик нахост ки худашро нишон диҳад, чунки ба ҳар ҳол яъне ба ҳама маълум аст ки каме ҳам хай фикри дур мекунад, чунки на ҳар кас чунин оилаҳоро мефаҳмад, фақат таъна медиҳанд. барои ҳамин ин зан нахост ва худи ин зан мана гап зад, гӯш кардед, ҳақиқати ҳолро фаҳмидед. фақат мақсади ин зан ҳамин аст ки кӯмак кардан дар кор ҳамин фарзандонаш ақаллан ҳуҷҷат шаванд, ба боғча тияд, ба мактаби миёна тияд ва худаш дар ягон ҷо даромада кор карда, меҳнат карда, яъне ки зиндагии фарзандонашро беҳ кунад. ин намехоҳад ки фарзандонаш дар кӯча бесоҳиб монанд, ё ки намехоҳад ки фарзандонро якбора аз даст диҳаду худаш аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум шавад. ҳар як модар дил дорад, дили модарӣ намегузорад ки чунин тифлакони зеборо аз даст диҳад. барои ҳамин ҳамватанони азиз, барои ҳамин муроҷиат мекунам ба шумо ҳамчун ҳуқуқшинос, аз даст омадаро метавонед ба ҳамин зан кӯмак кунед. ман рақами телефони ин занро мегузорам, рақами корти бонкиашро мегузорам. чӣ қадар касе метавонад аз барои савоб ба ҳамин зан ки дар вилояти Москав шаҳри Серпухов қарор дорад, дар шаҳри Серпухов ҳам зиёд тоҷикистониҳо ҳамватанони мо зиндагонӣ доранд, шахсони саховатманд низ зиёд ҳастанд ва дар умуман дар Русия саховатмандҳои зиёди тоҷик дорем ки кор мекунанд, зиндагии хуб доранд. аз дасти касе чӣ қадаре ояд, чӣ кӯмаке ояд, хоҳиш мекунам кӯмаки худро барои ҳамин тифлакон дариғ надоред. хай ин қисмату тақдири ин зан чунин будааст, чӣ кор кунад, дар миёнароҳ мондааст ва даст ба дуо мебардорад ки ҳамватанон ё ки мақомотҳои дахлдор ки дар федератсияи Русия аз тарафи Тоҷикистон ҳастанд ба ин зан кӯмак кунанд. дар охир чӣ гуфтанед модари азиз? дар охир гуфтанам аввал ин ки раҳмат барои шумо ки мушкили мара фаҳмида ба хонаи ман омаде, шароити мара дидем, ба ман кӯмак расондестед. ба ҳамватанон, ба халқи Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки илтимос ба ман кӯмак кунед, дастгирим кунед, фарзандакомам ба мақсадашон бирасонам, документ кунам. ба ҳама бурбориён мехоҳам, саломатӣ мехоҳам. ба ҳаматон ҳазор раҳмат ки суханҳои мара гӯш кардед. ман аз суханҳои ин модарро гӯш кардед ва ман шахсан рақами телефон ва рақами корти бонкиашро мемонам. худи шумо минбаъд метавонед ба ин модар дар тамос шавед. нафароне ки кӯмак намекунед, хоҳиш мекунам безобита накунед ин занро ва ғайри ин нафароне ки ягон хона агар ҷои зист имконият дошта бошед ба ин зан диҳед, муваққатан ақаллан ки камтар ба по хезад, бо хубтар мешавад, бо савоби калон мешавад. ва нафароне ки дар комментарияҳо ҳар гапҳои пасту баланд назанед, чунки ин зан муҳтоҷ аст, ин зан маҷбур шудааст ки ба воситаи ҳамин канал видео яъне ки кӯмак хоҳад аз мардуми хайрхоҳ, яъне ки дар ҳолати вазнинтарин қарор дорад, на ҳуҷҷат дорад, на ҷои зист. ман ҳамин якхонагаст, ҳамин ҷо ҳам сабр мекунам, мегӯяд зиндагонӣ мекунам, аммо мақомотҳои дахлдор ин занро намемонанд.
омада акт кардан омада яъне ки маҷбур доранд ки шароити зиндагии ту дар як хонага 5 фарзанд имконият нест баромада рав ба ягон ҷои яъне ё духонага ё сехонага ва шароити фарзандонро яъне ки беҳтар кардан дар кор. барои ҳамин аз дасти касе хубӣ ояд марҳамат, ақаллан хубӣ накунед, гандагӣ накунед. яъне ки ин занро таъна дар комментариҳо гапи зиёд навистан лозим нест. фақат тавба кардан дар кор ва дуои нек кунед ки мушкилои ин зан осон шавад ва дуои нек кунед ки фарзандони ин зан як ҷои зисти хуб ёбанд ва як бурданони ҳалол ёбанд ва ин зан меҳнат карда фарзандони худашро ба воя расонад. дар амони худованд бошед, бо мо бошед. касе чӣ мушкилӣ дорад муроҷиат кунад. аз даст омадаро мо ҳамихел пешниҳод мекунем ва мин баъд ба худи ҳамон нафароне ки дар ҳамин ҳолатон худатон суҳбат карда саволу ҷавоб мекунед. худо ҳофиз.